Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман имрӯз давоми уборка ошхона майда уборка кардистам. Сиёвушҳо ва ман ин шкафа, кативаи шкаф ман аллакай тоза кардам ва ман ин шкафа хостам нишон додан. Бинед дӯстони азиз, инҷа ҷое ки равған мемонам ман. Банитикада бинед чӣ хел шудагия. Ҳозир аз илид мечӯшему. Мебинем ки чӣ хел тоза мекунад. Уман гӯем. Ва дӯстони азиз, ман ҳатман маска катия ҳастад. Барои он ки буш беҳад бад ҳастад, ман инҷода мечӯшему. Панҷ дақиқа меистад гӯем тамом. Ва дарша пушум ва ин чиз маска ҳам хел буш бинед. Ҳатто дарошта чӣ хел вай рӯғанӣ ҳастад. Намедонам ман чӣ қадр шуд ки инҷа нашуштам ва болои ҳамин плитадам хел шкаф. Болои плитадаи ҳамин хел шкаф беҳад безеб ҳастад. Барои он ки мин тез мешӯшам, ҳамин хел рӯғанин мешавад. Хубтараш ки ягонта ва ё витишкаҳои шишагино ҳастад, ки ҳамин хели зани хубтар ҳастад. Ва боз як кас наистад ки витишкатон чӣ хелай нағза ё ки не. Дӯстони азиз, витишкада мо ҳам хел гуфтем ки ҳам хел оддиш мешад. 1000 сомон да гирифтем. Витишка низ чизи асосӣ ҳастад. Барои ҳамин дӯстони азиз эконом накунед. Агар ки имконият бошад ай ҳамон шишакиҳои нағзаш харен. Барои он ки ҳама рӯғанӣ, ҳама дуд, ҳама сиёҳ, ҳама чизора мекашад. Аини мо гӯем мекашад ту қаб зур не, ҳам овозаш баланд ҳаста, не ки хел витишка бошад ки хел полнисти рӯғанӣ, ҳама чиза баъд ҳама ҷо рӯғанӣ намешад гӯем. Барои ҳамин хотир вай витишки нағз гирем. Ранги мо бар ин беаҳамиятӣ накунем. Яъне ман фикр кардам ки 1000 сомонашам мешад. Ман давом тиям ози инҷоҳоша ябор аз илид каси оста тоза кунам. Мана дӯстони азиз, чӣ хел тоза шудак. Ҳама ҷош рӯғаниёшро ҳамаша тоза кард. Ҳамин аз илид ҳаминашу зура ки тез ҳама чиза тоза мекунад. Некем буш худаш беҳад апасти ҳастад. Ман ин ваёи чӣ мегӯянд гирдои шкафа ҳамин алюминиёша ҳамаша безеб мекунонад. Мана дараша ай берун низ ҳама рӯғаниёшро тоза кардак. Манам хел мечӯшаму тез тоза мекунам. Барои он ки бисёр монам агар ман набинен уже вай шудаги ҳастад. Алюмино гирдош уже вай доғча бар ин шудаги ҳастад. Аз илид ҳам хали кардаги ҳастад. Не ки зато шкаф тоза мешад. Ана мехел ҳозир ҷобаҷо кунем дурунша дальше ин шкаф. Ин дарунаш ужас. Хело ман сиёша кор мепарам, кор намекуна. Инҷа ангурои хурда тамом кардак мана сиёвуш. Ман бошад, аммо дута шкафа гӯем тоза кардам тамом. Дигар ҷон нестак ки чтобы дальше тоза кунам. Ман инҷа бинен чӣ хел дарош ялаққас кардистад накунам. намедонам маълума ё ки маълум нест. Ҳама рӯғаниё ягон қатра рӯғанӣ мондагӣ нестай.
ها این ویتیشکش алоҳида мешум. این حالی نبینین اینجاهاش کمتر اغلوش چرکین هسته درونش تگش این алоҳида мешум. کشوده میشد همش برای می وانه برده توزه میکنم. من درون اینجا پولنسی توزه کردم میخشتک. حتی قوت نیست که گبزم. نه درونی اینجا. آن همی خیلی شدک. порядок шдак полностью. Порядок буду просто чиркин шдаги буд тоза шд полкош сапсафет шуда. Ҳамихе пушдаги ин дафа беҳаддер кухня уборка кардам ва ҳам полкошро тоза мекунам хо чанг. Ач хеле ки мебинин инҷа ҳоли чиркин полкаҳош дарош дарунашам хеле беспорядок. Ай, худо ба шукр. Аку пага иншоллоҳ насиб ҳаракат мекунам ки то ки инҷаям каси унҷа намерасам унҷа тоза ҳай. Каси ин болоҳо низ тоза ҳам. Фақат ки ми фасадоша мешум таб. Ба ягон рӯзи дигаш ба ин поён баъд халос мешдагистам. Ана мехалази худ мондам гарм шавад сиёҳуш хӯрад. Обед макарон шӯрбо кардаги будам. Макарон шӯрбои бамазза шудаги. Вай сиёҳуш хӯраду баъд шавҳарам биён. Небинен чӣ хел ҳама доғо рехтаги. Холодильника тоза кардам. Яке аз тамошобинон ҳастанд ки тез-тез пай даст вай мемонанд. Не ки ман да уқ аҳамият вообще маълум нест ки мисалан чиркин аст ё ки не. Бо ма ҳамихе гуфтанд ки ҳамихел тез-тез доғ мешад. Бо ма ҳамин латте мегирам тез-тез мешакам ки штоби доғаш асад намоёни бад нашавад. Не ки не уқа доғаш намоён нестай дӯстони азиз. Ана михел дӯстони азиз мо пеш фантан омадем бо нилуфара гирифтам. Небинам чӣ хел хулигани кардистам. Ҳай дӯстони азиз бовар кунед имрӯз мо пиёда коляска кати беҳад монда шудам ки ҳар рӯз мошин кати ме ҳар рӯз вай сиёҳуша би дастоша амадиша тар накуна худша нашака. ҳар рӯз дадаш мошин кати меовардан авсуба пиёда мерафтем. Вай уқа вай намешудем. Имрӯз худ мотоқа дадаш кор буромада буданд. Вай вай бинан чӣ хел фантанда об хӯрдистанд. Кафтар нуги вайда фантанда. Момоша равем хабар гирему баравем хона майда майда. Имрӯз ужин ҳечи нестаем. Мехом картошка қоқа кунем. Рам меха картошка тоза кунаму. Ана мехел бойха гӯшти гӯспандай гӯшти вай қурбонӣ ага хомшӯрбош кунем чӣ кунем намедонам. вай худои ман вай тар шуда. вай худои ман тап тар шуда. мебинем дӯстони азиз як шамол шуд ҳама ҷом тар шуд. коляска бинам шип шилта шуд коляска. Да коляска билан тар шуд як шамоли шудаги да. ай худои ман ҳушёр шудем як. рафтем ака нилуфар мери сиёҳуша бинан чӣ хел мекардиштадай. сиёвош рафтем. дӯстони азиз имрӯз ужинда мода бу картошка. Мана ин сеюм партияш мана ин дуюмаш. Вай кудако мо сер накардем гуфтам бо камтар дига кашидимшона ки дуюмашам хӯранд сер кунанд баъзу баъд хоб раванд. ҳам хел гарм шуд ки кухни. ман шудам дӯстони азиз картошкаи пухта ҳамаша ва вай кунам мегум кудакоя хобонум ҷогоҳоя партоем барои ки саъат 9 шуда ҳаракат кардистам ки барвақттар
хоб кунем то ки саҳар барвақт саҳар худаш ҳамин соат 6 мешад уже мо бедор ҳастем не ки вай ҳаракат мекунем ки бо то соати 7 хором то соати 7 хором гуфтам ва пака бо нақша бисёр ҳастам рости гап камтар ҳамин дам гирифта наметавонам ман вай чӣ мегӯянд дилим танг мешад камтар мегум ки камтар дам гирам камтар дароз кашида шинам мегум бо ҳамин фикром да ана вай кора кардан дар кор ин кора кардан дар кор ихе кардан дар кор мегум бо дилим тоқат намекунам бо мехезам бо корома мекунам анам хел дӯстони азиз ва бо яке аз тамошобинон дар бораи фасадои вай глянцеви кухни гуфт я бора гап занаму баъд влога ба охир расонам дӯстони азиз ман ин глянцо рости гап баъде ки шуштам ин ошхона хела тоза шудак ва тамом кардин илфар вай косая кати стакану дастархон гирифта биёр кухни ҷонуна намедонам вай гуфтанд ки пушаймон шудам ки глянц кардам лекин ман то ҳол умуман пушаймон нестам ки глянц кардам ошхонама не ки ошхонаи мо хела калон ҳастай шкафош беҳад бисёр ҳастай ва хеле ки гуфтам ман пушаймон нестам ҳамаша идеалӣ кардагӣ ҳастанд нағз ягон гӯем камбути хай камбути майда чӯйда дораду не ки хай ваяшда тоқат карда мешад инҷа да шиштум барои ки рост истода намешад глянцош беҳад качественӣ ҳастанд чашм нарасад беҳад хуб ҳастанд ман ҳамин рӯзу аз илит кати ҳатто ман шуштам тоза шудан ва ин дуюм бор аст ки ё сеюм бор бошад ки ман аз илит кати мешум ва айбеғарзи амон вставкаҳои гирдаш ҳаст ку алюминиеви айбеғарзи амон дигаи ҷош безеб шудагӣ несте лекин вақте ки ман ютубда тамошо кардам гуфтанд ки глянц вақте ки аз илит кати мешӯянд зард мешад не ки хайрат зард нашудан ва глянци мо ихел ҳаст ки масалан пай даст намемонад умуман руғанӣ чирк ягон чӣ темболи мана таги раковине бинен дӯстони азиз ман ҳам ҳаминҷа даштагӣ ҳастам айбеғарзи дастаҳош чиркин дига ягон чиркаша надидестам агар ки ман рафта хе падуглом истаму бо ай наздик хушрӯ бинам агар баъд маълум мешавад а так манам хел ман ҷои шиштагимда ман ягон чирк ҳам хел ҳиссиёт ки ҳама ҷош тозаи хушрӯ ҳаста агар не ман танҳо мана ҳамин ҷоҳоя шиштагӣ ҳастам ва ман ин шкафои тамом мана вай шкаф боло ва ёш ҳамаш чиркин ҳаста гӯем ва ҳатто ман инҷоҳоя ҳамин хел оби простой кати тоза кардам латтая тар кардаму шакидам ва аз наздик рафта бо падуглом бини агар баъд мебинӣ ки чӣ хеле ки вай треза развод ҳастай гӯем ҳам хелиш ҳастай не ки барои ҳамин бо ман вай кати трезашӯяк кати мешум ки бо вапше ялақас кунад гӯем ҳадам хел дӯстони азиз бо чанд намуди дига глянц ҳастай ман чанд каса хонаҳо шуда дидам ки дар ҳақиқат глянц кардагӣ ҳастанд пушаймон ҳастанд ана вай глянцҳо дар ҳақиқат ҳамин дастат тоза ҳам бошад ҳамихе даста расонӣ пай дастат мемонад не ки аймо ихе нестай аймо вапше пай даст намебинӣ умуман чиркаша вапше намебинӣ ин глянцда дар ҳақиқат глянцаш хушрӯ нағз манда беҳад маҳқул шудак ҳамин вай мебели ҳамин ошхона бисёр бад гап назарам дӯстони азиз анами хел хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошед ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед ва бо мумкин ки пурсанд ки масалан чӣ хели глянц ин турецкий глянц гуфтагӣ буданд хай вай вақто намедонам чанд сум буд короче умуман гӯем ҳама ҳамин ошхонаи 15 000 сомон да кардаем мо лекин ман вай даволни ай вай качествои мебелаш анами хел хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошед ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед